салом тамошобинон, айни замон ман мехоҳам ба шумо оддитарин роҳи кашидани гулро барои гулдӯзӣ кардан нишон диҳам. мо ба ручка мекашем барои он ки ручка равшантар аст ва инро аз коғаз ба матоъ мегузаронем. Бояд нуқтаи асосии гулро мо ёбем ва чанд нуқтаи аслии гулро ки мо бояд онро кашем низ ёфта аниқ кунем ва баъди нуқтаи асосии гулро ёфтан ана ҳамин тарз мо бояд аввал гулро ҷойҳояшро ёбем. Кашидам. ана акнун мо бояд гӯшаҳои гулро бо ҳамин тарз дуруст кунем. акнун дарунашро мо бояд байнҳояш рах кашида монем. акнун мо шурӯъ мекунем ба кашидани ҳамин гирду атрофи гул. акнун мо майда баргчаҳои гулро низ мекашем.
гули кашидаи молакай омода шуд ва шурӯъ мекунем ба ранг кардани гул. мо аллакай гулро ранг мекунем. пеш аз ранг кардан мо метавонем нақшаи кашидаи гуламонро ба матоъ гузаронем. гули кашидаи молакай омода шуд ва акнун мо гирду атрофи гулро барои хуб намудор шуданаш кам кам равшан мекунем, то ки гул намудор шавад. акнун мо шурӯъ мекунем ба ранг кардани баргҳо.
намиха борик борик мо бадчаҳоро ранг мекунем. گل کشیده ما الکی آماده شد. تشکر برای تماشا.